Раҳим Продакшн. Соҳибхона! О, соҳибхона! Биё, братчика. Ассалому алайкум. Барои компютер. Биёед. Фанди филмон бигзарам. Соҳиби пули бисёр шеб. Аллоҳ акбар. Ассалому алайкум, янга. Назар хуб, салом хуб, янга. Назар, натарс, янга ҷон. Мо аксия дорем, бизнес, наз марамад, янга ҷон, хона хита. Ҳамча хона хита, янга ҷон. Янга ҷон, ина нигоҳ кун. Ина, ина янга. Янга ҷон, янга ҷон, сару сима наша. Аксия, пылесос ои нав дорем. Ина, ман ин Тоҷикистон нав. Дига Тоҷикистон омадага. О. Ох, ман вақти хали алфапати шуморо надорам. Ман як ҷо меҳмонӣ фарёд кардиам, рафтаистам. Янга ҷон, вақта бисёра мегирам. Як минута. Ина ми худиш ҳози ҳами фрас мекаша мегира. Мекаша мегира ина ми. Ина мекаша мегира. Пылесос ай дига Тоҷикистон омадаги. Ай дига Тоҷикистон. Баъд чикор кунам? Мекаша мегира. Ина ми пылесос На пол мехӯрам. Мекаша мегира. Як минута мекаша мегира пору. Эй, ҳичира намекаша, ира би. Чӣ намекаша? Янга 100% мекаша. Намекаша. Э, пылесос андаманда мекаша. Фрт мекаша мегира. Намекаша, биги тазира. Чӣ намекаша, янга? Охи мекаша ҳами. Мекаша. Мекаша. О, 100% мекаша. Ку ҳамира тоза карда кашиданаша ку исбот ку, хай. Ку исбот ку. Ина омадана гудакоям. Ҳоз мерам буго, чата бес бугоам. Бес, бес, бес. Янга ҷон, ҳами 100% ҳамира мекаша. Намекаша. Чӣ ин ҳами пылесос фиртас мекунад, дора мегира. Намекаша, гуфтум, намекаша. Е, бовар ки мекаша. Агар накаша чӣ? Агар накаша? Ҳо. Ин ҳами шогирд пул мехӯрад, дона ба дона мера мехӯрад. Шогирда? Реклама. Агар накашид, ман мехӯрам. Мехӯра инами, тамом. Чока мехари, янга ҷон? Ҳоз як дам ҳаминҷа бестен. Куҷо рафти, янга? Ҳоз як минут бестен, ман салата биёрам. О, чуро салат, янга? Охи пылесос худиш мекаша мира. Салат чӣ дар Ин кора? пылесос от намекаша. Бе, ман салата биёрам, салат кати бихӯра. Исбот ки, чӣ хел намекаша? Та куҷо медонӣ? Рост, рост. Ҳамин пылесос и мо ҳамира намекаша. Чӣ хел исбот мекунӣ? Исбот кунам, а? Э, акаи содаме, ҳамин маҳаллаи мода як ҳафта шид свет нестай. Сайёраҷон. Лабай. Ҳамин як гапа гуфтанем та. Бугӯ. Кимада мисол ҳам дӯстӣ, ҳам дугонаи ҷонӣ, барои ҳамоқа фаҳмонданам дар кораи шумода. Фаҳмам. Дафш ҳами либосота напӯш, намезебата, духтарӣ намезеба ин пӯшоки. Чуба? Ба худо, ҳами қишлоқда мерем, кӯчада мегардем, ҳама мара мега ки и шутаи кавалертай, мега, мара механданд. Охи, Зараҷо, агар ман ҳамин либоси ҳамхелира напӯшум ку, худ ман нороҳат ҳис мекунам. Чӣ хеле ки шумо ҳамиёра мепӯшед ку, ман ҳамин ранги шумо охи. Не, охи, Сайёраҷон, ҳамин пӯшоки тоҷикӣ буд дига, ҳай, охи. Охи, мефаҳмам. Хай, биё бирем, пӯшоки тоҷикит кунам. Қарит кард? Не, қарм накарда, чӣ ба? Хай, шаҳрда медонам мепӯшанд, қишлоқда э ҷои хеле либосо нестай, охи. Хай, мефаҳмидам, фаҳмидам, медонам, медонам. Гапта гап зан, чӣ гуфтай сабдӣ? Сайёраҷон, ҳамин я бачакати гап мезанам, охирӣ дорем, баъд яъне 2-3 рӯз пас, баъд хай нарафтам, намедонам чӣ хеле гап мезанам, ба ман рафтам, чӣ гап занам? Чӣ хеле чӣ гап занӣ? Хай, бо шумо шаҳрда духтаракҳои цеце чӣ хеле хай ишқу ишқира дида омадагӣ, я чи ним чира медонед. Мо хай нагаштем духтаракҳои қишлоқ. Баён қа ягом чи саветам те, ма рафтам, я гула, ягом чи подарка биёра, ба ма чӣ мегум, охи? Хай, Зараҷон, агар гултон овар, Хай. медонӣ чӣ мегиш? Мегӯӣ ки асалҷон, шумо худтон гуле, чӣ дар кор гул? Е? О. Хеле меган? О, ҳо, Зараҷон. Хай, биё бинем, ага не, оштупа тайёр шуда, обед кунем, баъд бо дал шида. Биё бирем, ки ман гушна мондам. Эй, эй, хуши, эй, Хушмурод, чӣ коре кардагӣ? Ошиқӣ, ошиқӣ, хайна дили духтара ёфтӣ, ина мулоқотгоҳ свидания файрод кардӣ, дагирдат задӣ, свидания, ино духтаоли омад, пул дар кисат нест, надорӣ пул, гул бурдан дар кор, чӣ бурдан дар кор духтада, ана пул надорӣ, гул 30-40 сум шида, ай ба и дасти хули рафтан. Хонара тагу боло кардам, им я партуфлӣ ёфтум. Е духтар чо мекунад дар қишлоқ, дар чӣ кор кунам? Неки анами варианти хуб. Ёфтум. Мурғҷон, илтимос, овозта наброн. Ма тара дами падарат падаринга падаринга. Хаб, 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 овозта наброн, овозта наброн. Бо ҳамсоя там буги. Тез бирам, ки бо ҳамсоя дарак мана ё шарманда. Э, барвақти бад омадам, чун и бачаи гуфтагӣ наёмад ку. Хонашон раи дурдай, мумкин ай ки ҷо омадеста боша. Ассалому алайкум, атай хола, нағзе, хубе? Мебахшед, камтара дер кардам. Якде чӣ гуфтам, аки дасти холӣ наём, якум свидания, як чизактон гирифтам, ана бароям дер кардам. Нағзе, соягия кахе, ҳаво салқине чина. Бишне, иҷада бишне, дар духтари холаҷонуме. Дига чӣ хел, нағз? Шумо чӣ хелен, соза? Не, шашигири худо. Хай, медонӣ ку, ман серкора, қафои кор, бори зиндагӣ, бачаи деҳқон, ман дар хона шита наметонам. Мегум, ягон касая ҳамсоя ҳамсоя набина бо. Э, ва ё амиянат ё гудакои ами ҳамсоя ҳамаш дасти худм лаҷон шуд, дасти худм я ҳай мегум, гӯшонаҳо мекашем онҷа, тамом. Хона шумо дура, қадер кардем. Не, дура, наздикӣ даю. Ака, гуфтам, ки яда туфак гирифтам. И бача ҳамсоя зе ту ваем ҳушта дама бигӣ. Ай, ман дар ҳамин кӯча вес дорум, ай любой гудак гап ма мегира. Медонӣ, да тавозун ки инам дар любой ра ҳамин гудакҳои смешка мефурӯшанд ку, муш қати мезанам, мерам, бин гуфтам наметавонам. Ана ҳози ман, ҷони ширин, таем сояк як мефорад, бира жарковуш мехӯрӣ, мехӯрӣ, чӣ коре мекунӣ, бикӣ кори худа. Чира? Ана ин тӯҳфаи ман. Охи ҷон. Маъқул нашӣ? Не, маъқул, ҷону. Охи, шумо хитон мурғен, мурғ чӣ лозим? Чӣ? Э, рӯз бегаҳ шидак, ма ширма нафурӯхтум ку. Э вое, чӣ кор кунам ма? Диги, диги, ниги, барачаи ма ози шир меове. Э, худоё, ягон кас меомада боша, ҳамирам буфурӯшум, бабураме. Ана як кас омадеста, ба фикрам ами ширхарай, ба фикрам. Биё, шири хушрӯй, биё, шири ғавс хушрӯй, ов надорад, биё. Хубе, шир доре? Шир дорем, бачаҷон, биё. Э, хола, и бараи ман сағира, чашм мирда. Шир метиша? О, шириш метам. И сағира ира биё, қахшира. Инами ҳоли овардем, биё, шом шидай, ман мерам, биё. Аз он мети ба? О, биё, бачаҷон, биё. Инами шириш метам. Шири тоза? Шири тоза, ов надора, ғавси хушрӯй, биё. И шири ча? Шири худам, бачам. Шири шумо? О, бачаҷон, шири худма. Хола, шух метои, мегум, аниқ шири хита. О, бачаҷон, биё. Агар не, ман шира намехарам. Барои чӣ охи, шири хушрӯй, ғавси хушрӯй. Холаҷон, ман дар шири худ дар кор нест, ман дар шири гов дар кора. Чӣ? Раҳим Продакшн.